Пеш аз саволо азиздан, дар аввали видео гуфти, як гап дорум, ака, калимаи ники, никнейм зверам мақсад нагем, дига беҳтар айда. Ман тайёр будам, намедонам, даже худат условия мондӣ қати Рамазон, даже условия аки қати гап задӣ, гуфти ҳам қа мехоҳа, ман гуфтам, ки тайёрум, и қа мехоҳа, ман гуфтам, тайёрум. Ами ягом чӣ буд, ягом шоу буд, ягом чӣ буд? Ҳатто нависта, ки акай Звера бугу, қати Ҷокер батл мекунам. Далершо нависта, ки вызов мара қабул кӯ. Далершо ним пурра бигем дорум, қати навик мехӯрам, ҳамура хеле пурратар кунем, как реванш бури хит кади, как реванш бури хел медонам, ки абад пешан чӣ буд. Ман ҳамин қати Райдер бисёртар мехостам, япо қати хишам гап задаги будам, розигӣ хишам гирифта будам, ки то шо гуфт, акай бата розӣ боша, туғрия не, ки хеле ки фаҳмидам, мисол, намедонам, ростай, дурӯғай, тайёр боша, агар нама Райдер, мисол, тай нави гозирашам просай Райдерам, агар тиёр боша, ман метавонам, ки буром қати мақсад батл кунам, батл мошини, батл сахт, батл сол бомбай бад мешава, барои ки ман против хеле одамон хеле безеби бад ҷор мекунем, барои ки вақто зури бад хеле хеле чиз ягон кас савози даъви таърихи репозитарик нест. Бале. Ва кадам метавонам. Як кори кардесам, ки ҳами моторе, ки акай ки гуфта буд ку, акай доди худо, моторҳои кӯҳнара, яъне ки моторҳои кӯҳнара ма уже заводить кардесам. Инам хитам чанд хаб буди, хаб буди, уже тайёрӣ. Дигарошам ҳамохе одамои кӯҳнае, ки дидагиан, батли сола дидагиан, чихелияй, ҳамора уже чанд таша мешавад, ки бигем, ки омадестиян. Значит, ака Йоген, агар сида набро набоша, метавонам қати Йогенам батл кунам, барои ки Салому алейкум, бародаро, ҳаводорони шабакаи Барори кор. Ҳозир шумо қарор дорем дар канали Барори кор. Чанд рӯз буд, набудем, видео намекардем, камака корубор буд, барои ҳамин сабаб натонистем видео карда. Ана ирӯз ҳамун вақтиш омад, ки видео кунем қати акай Звер ва чанд касе, ки мардуме, ки навистагӣ буд дар Телеграм, ва саволои шуморо дар акай Звер битем. Хай, короче, мо акай Зверра занг мезанем, қати акай Звер чахчах мекунем ва саволое, ки шумо дода буден, мо саволои додагии шуморо ҳатман дар акай Звер мерасонем. Акай Звер, салому алейкум. Салому алейкум. Инсо саломатӣ, хуба, аканям? Худо. Корбор чӣ хелай? Майда майда рафтеса, Исус. Хайр, самый главный, ба нафарое, ки агар мехоҳем, ки инстаграми акай Звера инамҷада метонем мондан, инстаграмаша, инстаграмаш будроен, тамошо кунен. На самом деле 2 рӯз пас, 3 рӯз пас чизои прикольный прикольный мепартояд, будроем, по-любому шумода махул мешавад. Ин реклама неста, чисто ман тамошош мекунем, барои гуфтестам, мумкин шумода махул шавад. Акай Звер, чанд саволе, ки ҷамъ шудагиай, ахмам ҳастай савол, ба вақте бародаро нависаган дар Телеграми канали Барори кор, даваям ҳастай. Ман гуфтам, ин саволоро ответь. Пеш аз саволо азиздан, дар аввали видео гуфти, як гап дорум, ака. Ду гап. Агар имконият не, агар имконият, як гап дорум, агар имконият боша, ака, ҳами чӣ меганеш, калимаи ники, никнейм зверам мақсад нагем, дига беҳтар айда. Звер, звер нагем, чӣ бигемад? Мақсад, ма агар то что айрӯи популярно соз биги, агар хиёл мекунам, чем аю звера, номи худам бисёртар популярный. А, Диёр. Диёр. Ши, тамом, Диёр. Ҳама чизо ба ҳамин ном мехудам пеш. Мақсад, агар аҳамият дошта боши, трекое, ки бировардисам майдамада Ютуб каналамда, борам ба номи хума, мақсад. Ҳа, всё хорошо, Ютуб каналшам, дар Ютуб канал Диёр нависагай. Диёр пейҷ, ҳама ҳам чизо, Телеграм канал, Ютуб канал, Инстаграм, Диёр пейҷ ҳама. Ҳа, тамом, значит, дига звер намегем мо, дига айс пас шуморо Диёр мегем. Ши, тамом, гап нест, Диёр бобой, ма ча фаҳмидум, тогда Погнали. Даҷа бисёри одам ба номи Зверь навистагай. Ман хабар Зверь намехонам, Диёр мехонам. Агани тайёрӣ да саволу? Стопроцентовый гуфти. Хай, якум миннатдории худмона мерасонем ба худут, ки акайни ҳазор раҳмати калом, ки мо бояд уже ба фикрам, ки 2-3 рӯз пас съёмка мекардем. Хай, я ҳастай моментое, ки Пеш. 2-3 рӯз пеш, ташне мо бояд ӯ ҳафта съёмка мекардем, натонистем. Так худут готов будӣ, гап нест. Акайни ҳазор раҳмати калон, гап нест, бобой. Тавоши, погнали. Якум саволи ман амиай, ин саволи худам дай, ба фикрам, ки ин мардумдам по-любому интересный нашод батли худуту ва Ралик. Ман тайёр будам, намедонам, даже худут условия мондӣ қати Рамазон, даже условия аки қати гап задӣ, гуфти ҳам қа мехоҳа, ман гуфтум, ки тайёрум, и қа мехоҳа, ман гуфтум, тайёрум. Ами ягом чӣ буд? Ягом шоу буд, ягом чӣ буд? Ай тарафи ман, ака, ягон намуди шоу набуд. Хеле ки мисол бисёриҳо мумкин бидонанд, ки худам медонӣ, мо бояд меш пеш не ки ба проблемао семейный ма тура бо хати чахчак як гала, ки ака, ман наметавонам рафта, ба ҷои ман мақсад шинаб забровали. Бале, бале, бале. Майли, пускай, вайш гузашт. Баъд вай ҳоҷи ши, короче, хай, дига ман пол майда чоҷия, хай, баъд темора. Баъд ами дар чӣ буд, дараҷани ки буд, ман аввал хеле аввало кам кам шӯхиш мекардам, чун хеле соперник, соперник вай мара соперник мекард, ам хеле шӯхӣ мекардем. Баъд дар чи дараҷа ака дӯстора кам шудем, гуфтум, мекунем ягон батло, ки соперник, соперник мегӣ. Мақсад, гуфт, фарқ надорад. Гуфтум, серьёз мегӣ? Гуфт, фарқ надорад. Ман гуфтум, баъд ту ҳоҷи бача чи хеле мақсад намешавад. Гуфт, хай, балош мекунем. Гуфт, фаҳмидӣ? Гуфтум, хеле бош, тамом. Баъд хати хел связь омадим, мақсад розикихта гирифтам, бод даромадам, наистумша бона пепско рои шад, мака худа диди. Бале, бале, ман ҳама дидам. О, ҳама подробно чарча кардаги, мақсад розиай. О, короче, қати яду бародар гап зада, ки мақсад намекунем, вай шоу буд, даст хеле, баъд дига оли кайфалон шудем. О, манам ки навистан, ки бисёрӣ намегум, хай, навистан, ки ин батл мешава, намешава. Дар вақте ки ягон чи история мекардам дар Инстаграм, сразу менависам натавис, ки батл ано мешава ё намешава, мешава ё намешава. Вақтам гуфтум, ки ман намедонам, агар ки ягон шоу по набоша, ман тайёрум. Ягон шоу набуд, значит, вай тараф просто шоу кард, просто, грубо говоря, намедонам, ки может быть, вай то что ҳамин кора карда боша, удовольствие получать мекунад, ки ма аки 100% боварӣ надоштам, ки ҳамин кор мешава. Ман худам гуфта будам, та ки Бародар, гап дорем, просто ман вай ягон ненавис надорум, мақсад карданам нестам, просто аки ман намедонистам то дараҷа вай шӯхай, фаҳмидӣ? Салому алейкум, бародаро, умедворам, ҳаматон тени созен. Хай, ина мо и съёмкаи мо барои нашо доставкай. Кадом да интерес на, лайку, комментария бинависен. И сотрудник моай, дар офиси кор мекунад, менеҷери моай, баромадагиай ай рӯзи абди ноябр, ай рӯзи 17 ноябр биромад, кор кард пишком, 4-5 рӯз пишком кор кард, бояд та дига. Хай, Лексуса мегӯем. Оя та дига великш гирифтем дар ҳамин зимистон. Просто гуфтем, бироя кор куна, ки ҳамин кор мешава ё намешава. Мардуме ки мебуранд, кор мекунанд ба велик либо ба чиз ҳо, унҷа нишонте унате. Яндекс Еда. Яндекс Еда, и фақат Яндекс Еда, бачако. Хавзи телефонша ҳамаша чанд сум кор кардага, чанд сум кор накардага. Ирӯз 5 декабр. Панҷум. 5 декабр, қариб уже 2 ҳафта шид. Панҷум. Қариб 2 ҳафта шид уже кор. Например, хай, чачак, чӣ хелай минусош, плюсош, ҳамаша. Салом алейкум, бародаро, як бор дига. Яндекс Еда гуфтани чиз ҳастае, ки мисол Коэффициентҳои беҳад хуб мета. Мақсад, худат мебирои пешакӣ шав, вақте ки мегӯӣ, ки ман пага бояд обязательно бибурам, кор кунам, кадоме ки коргарай медроя, айҷада слот хичонда выбор мекунанд, вақти, соат, территория хичонда выбор мекунанд. Фақат аям территория худаш, мисол, заказ мета. Баъд коэффициент чани худат выбор мекунӣ, мисол. Территория, яъне ки хеле я Мисол, нигоҳ, кака, мо да Приморскием, правильно? Ина ма Приморскийра гирифтагем, я даврай, ҳамун давр мара заказ мета. Фарқ надора, ӯ торговый центр да дохил меша, гиҷое ки ҳам территорияда ближайший боша. Короче, айму давр шуморо берун наметиҳад? Не, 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 ҳо, мерак, заказа, мисол, мегирӣ уҷа, ба коэффициентошам худат выбор мегирӣ. Заказа ана бо ҳамин где-то ягон 10 минут, 12 минут, 15 минут ба велик мебарӣ. Шава вақте ки раҳ дур шид, за каждый километр бо отдельно оплатить мекуна Яндекс, чанд қай ки дур шид. И плюсош буд? И плюсош буд, о, як гала плюс дора, ака. Оз ман кӯтоҳ карда мегӯм, якда минус. Минус якумш дар чия, бачако? Вақте ки шумо якум бор дар Яндекс Еда кор мере, шумо да документотон ҳатмиай. Мисол, ки регистрация дар кор мешавад, регистрация, кой патент, ҳамаша мебина. Хай, агар ки регистрация фальшивая боша, ҳеч гуна мекуна. Короче, нигоҳ кунем, бачако, вақте ки кор мекунед, суммотон ҳамаш дар ҳамин приложениятон накопить мешавад. Баъд ё стандарте ки хичо надоранд, ки, мисол, агар ки шумо ваёра наруша, шуморо метавонанд ки штрафтон кунанд. Марам штраф кардагиан, рости гап. Оли ман ҳамаша бо ба телефоном нишон метавам. Ана, баъд одамое ки якум бор медроянд, мисол, бачаҳои узбек, тоҷик, мисол, чӣ хел бугум, корда русский набошад, то вақте ки медрояд, ду ҳафта подряд кор мекунанд, рӯзи дуюм ҳафта, рӯзи ҷумъа сумаш автоматӣ дар картат меояд. Баъд насчёти сум. То есть ки хеле ки ҳар рӯз пул таснима карда метавонӣ? Не, не, ранги ҳафтапас? Не, да ҳафтапас якум боре ки вақте ки новичокора 2 ҳафта да як бор мегзанад. Вақте ки в дальнейшем бо кор кардӣ, баъд як ҳафтапас ҳар моҳ худаш, ҳар моҳ мегӯм, ҳар ҳафта. Рӯзи ҷумъа. Ҳо, ҳар рӯзи ҷумъа. Короче, иҷа хеле ки нафарое ки агар кадоме да Delivery Club кор кардагай ва ё медонанд, ва ё да ҳама хел буд. Барои иҷа хеле ки новичокое ки шумо мебурем, кор мекунем, 2 ҳафта кор мекунем, пулотон баъди 2 ҳафта пас мезгара. Аки и решение ҳам Яндекса, и решение мо несташ. 2 ҳафта пас мезгара, баъди 2 ҳафта пас ҳар рӯзи ҷумъа автоматически, без ягон задержка, дар картат мезгара смело. Инчунин, бародаро, чик. Иҷа роз нишон намета, вақте ки ман дар заказам. Баъд, бародаро, насчёти бонусҳош гуфтаниям, ки шумо да ҳар рӯз бонус метаҳад. Например, рози мара имрӯз бонус додагия, ки 15-та заказ биза, 750 рубл автоматики дар картат меояд. И бонус чай. И бонус дар счёт намебиёд, автоматики дар карта? Дар карта отдельно меояд. Вообще дар счёт чӣ намешавад. Бо дар картат вақте омад, уҷа да менависанд, ки парк мебирояд, баъд бонус менависанд, худат мефаҳмӣ, ки бонус аст, сумут нест. Мерем, акаҷон, ба сари заказа. Ҳозир ман инҷа заказ дорам, мультизаказ ай. Баъд, бародаро, як чи дигара бугум: Яндекс Про мультизаказҳо ё якта ҳисоб намехӯра. Мультизаказтон дод, мультизаказа қабул карден, а як точка дута заказ, сета заказ меғалтатон, мерен, қабулш мекунен, мебарен, ҳар якча метен, сари ҳар якта ӯ шумо ҳам вая як заказ ҳисоб мекунад. Як заказ мебари, мети, вая як заказ, но номуш мультизаказ ай. Иша фаҳмиде, на, ака? Например, се заказ баром, аз се заказ аташ отдельно пул метиҳам. Нигоҳ кунед, ака, ҳозир инҷа ман дута заказ дорам. Дута заказа мегирам, якум адреса мебарам, метам, ближайший меғалта диим адресеш, диим адресеш мерам, дигариш наметам, пули ишани мегзарама, пули ишани мегзарама. Ина мультизаказ дута. А як точка дута. А инҷа мегири ҳозир? Здравствуйте. Здесь два заказа, да? Соберут, сейчас вынесу. А, вторую соберу, да? Это первое, значит. А? Слота как чанд соате мефурата, худат выбор мекунӣ, но агар барвақттар выбор кардан дар кура, ки уҷа мегиранша. Чел скриншотон кан ку, ай соати 13 уже набуд. Барои ки гирифта буданаш. Бачаҳо, ба чи дигара гуфтаниям, ки вақте ки заказтон мета, мисол, мультизаказ, обязательно нигоҳ кунед, ки заказотона хушрӯ, аккуратно бимонед. Вақте ки кам таракшон ягон чи мешава ё ки камташон тар мешава, ягон чио мереза, метавонад, ки шуморо корректировка бизанда, Яндекс Еда штраф мекунад. Ё нозукиёшона гуфтестам, аҳамият битен, заказа чӣ хел дастунка мемонед. Здравствуйте, посмотрите на мой статус, пожалуйста. У меня сейчас два заказа было на ресторан Мюнхен. Я тут жду более 30 минут, мне заказ дали. Сказали, что тут два заказа, но у меня сразу у меня с программы отменили один. Что мне сделать? Оставайтесь на линии, трубку не кладите. А, номер заказа? Спасибо за ожидание. Ага. Значит, заказ 1746 у вас отменен. Заказ 2306 необходимо доставить до. Хорошо, доставлю. А второе что делать? А он отменен, ничего с ним не делать. Хорошо, спасибо. Оставайтесь, пожалуйста, на линии, я качество работы. Ага. Мерем, ака. Иҷа я заказа рӯё чай дихта сиё. И гапорам камера дам я. Рафте. Ҳа. Ҳа? Оз мерем, аю клиент маълум мешава. Агар клиент чекша бина, чӣ кина, буга ки ай ман неста, значит ахирмон кахид кардӣ. У меня два заказа было, мультизаказа. Когда я вышел с ресторана, одного отменили. Я принес, я привез, точнее, первый заказ отдал получателю, а второй что мне делать? Так. Так, вы, Мишель, один заказ уже отдали, прибыли клиенту, правильно? Да, но он не делал. А, я поняла. Так, а второй заказ 1746, он отменен. Да, можете сказать причину? К сожалению, причину я не могу увидеть, кто его. А с посылкой что делать? Заказ вы можете утилизировать или распорядиться по своему усмотрению. Ага. Корректировки не будет, да? За то, что вы его забрали? Ну, за то, что я ее утилизирую. Нет. Ага. Хорошо, спасибо. Всего доброго. До свидания. До свидания. Короче, Качественная работа. Хорошо, хорошо. Всего доброго. До свидания. бикшох телефона. Мешти духтара гуфта. Не, бо похож он мония. Как его доф дига вручатет кна. Бадбахт духтара гуфта канса гав мезани. Короче, нигоҳ кунед, ака. Ин иҷа дози ман да я заказ. Ин хе мешава. Уже чандум бора ма дашидеста. Падеша гав зади, прямо занг зади шуно? Техподдержка иёда, акаҷон, мешава прямо занг шо бизани, менависа шо, течение минут да ҷавоб метаҳанд. Поддержкаша гап надорум. Но, на ин заказа чӣ кор кунем худмо? Баъд дар ресторан бути, бадбахт. Не, чӣ ба ресторан да, ман мехӯрам. Меша ҷиҳат ғайриқонун. Не, ресторан ака. Короче, иша передать мекунем. Аба чӣ утилизит мекунӣ вайша? Вайша автоматически отменить шид. Диден, ака, ман заказа додум, уже заказ даем бо. Чӣ? Мақсад, бачако, нигоҳ кунед, инҷа чи дигае ки шумо вақте ки заказ мегирен, слот мегирен, шумо умуман вақт надорен барои ждать кардан заказ кай меояд. Барое ки шумо хеле вақте ки даин дари получатель да мерасен, заказа вақте ки мегӯян ки уже расид, мегӯян, ӯ через карта мебинанд, то уже ҷош да заказо мета. Барое ки ягон чи бихӯрен, камтар дам бигирен, одамо ҳастанд ку, ака, чӣ хеле гишна мешавад. Ай дрини предложение нигоҳ кунед, ай дрини предложение вақте ки ҳоз шумо заказ дем, бояд заказа гирен, медроен, запланировать, пауза мекунен, запланировать, пауза мекунен, подтвердить карден, иҷода шумо да мебирояд ки чи 20 минут, 20 минут шумо да мебирояд ки мақсад дам бигирен. Иҷа пауза рафтан мегирад. Вақте ки паузатон бучид, автоматически заказ мета, худаш программа қабулш мекунад. Барои ҳам расчёт бигирен. Короче, савол метавонад дута нафарое ки, например, слота мегиранд ва кор намекунанд. Оҳ, ана иш проблемаи калона. Вақте ки слота ту мегирӣ, кор намеброи, и уже стандартный Яндекс Едара вайрон мекунад. Ман худам хеле ошибка дашидам, як рӯз блокум карданд. Барои ҳам бачако, вақте ки слота гирифтен, ҳатман бояд бубурен. Бо вақте ки, акаҷон, слота мегирӣ, барвақттар меброи ку, барвақттар меброи. Вақте ки Яндекс обновить мешава, где-то 8 соат, 12 соат пас обновить мекунад ку компания. Чанд чанд вақте ки ту упустить кардагӣ, барвақт биромадагӣ, ҳамун қадар тура минус мекунанд. Уҷа ҳисоб мекунанд, чанд си мешава. Ман мисол ки 2 соат дер кардам, 400 чанд рубл мара штраф карданд. 2 соат, точнее, барвақт биромадам, 400 чанд рубл штраф мекардам. Короче, ами саволе ки ами ман худам мехостам ки дар видео бифаҳмам. Ба филм ки савола бисёри мехост бифаҳма, ина фаҳмидем, бачако. И значит, как обычно, я шови бемаъне буд, ки типа ӯ одам тайёр набуд ва просто меган, розыгрыш меган, чӣ меган, ахл меган, типа я розыгрыш кард, розыгрыши бемаъне, как обычно. Хай, акай Зверь, погнали ба темои хумон. Нашод батл, ман медонам, ки химан бисёри бад гуфтеса буди: «Ма тайёрум қати любой кас батл, ма тайёрум, ма тайёрум». Вақте ки батл, вақте ки нашод батл гап задем, хитам бисёри баъд видео Инстаграм да видео мекардӣ, мепартӣ вызов, мепартӣ вызов, мепартӣ. Анеми хеле пунктуальный одам будан мада реально маъқул шид, яъне ки организаторда ҳами кор маъқулае. Барои чи? Вақте ягон шумиха ки боша, ту метавонӣ ки даводаву паропар кунӣ, батла бимонӣ. А вақте ки мёртвый батл, яъне ки аз тарафи батлеро ягон гап хабар неста, фақат организатор мебурояд, видео мекуна, видео мекуна, видео мекуна, а батлеро уҷа ответ наметиҳанд. И маам фаҳмидем, ки гандаи бад минуси калон меояд да организатор. Ана худат вақте ки бисёри баъд видео кардӣ, тайёрум, давай, тайёрум, на самом деле мада конкретно чӣ хел бугум, мада маъқул шид. Агар Ман просто мақсадам, чӣ хел бугум, не то что просто ман барои ради сумка бошум, ки мисол мақсадам сумкоркунӣ бошад. Мақсад, агар ман просто мақсадам сумкоркунӣ мешид, ман видео намекардам, шумиха намекардам. Просто сахта гуфтум, ки акал неста, батл матл, мисол, ягон чӣ мегуфтум, мегузашт, мерафтам. бале бале Асосим, мақсад асосим, мисол, то что дар чанд видео гуфта, ки ман ҳами бародарам, ман мехоҳам, ки площадка набуд батл, ба хотири ҳамон гапи худ, ба хотири ҳамон гапи худ. Агар ман батл ман дар вақт гап гем давно кандагим, уже медонӣ, ки ман охирон батл 2020 буд, чанд буд. Ба ҳамон хотири гапҳои худ ман хостам, ки дар ин площадкаи худ як бор последний меган, чӣ мегам, батл кунам, ба ҳамон ба мумкин ки тамом. Не, аки ма ҳамин вақтҳо мегуфтум, барои чӣ ма на самом деле вақте ки дар бит мехонанд, хай, удовольствие получать мекунам. Баъд чиз дигар дар ки вақтое ки ман батл кардагимро ки мекардам, бисёр чизоро намефаҳмидам. Мисол, дар дурун реп да, мақсад, чизе ки дар дурун реп ҳастан, мисол, стили суси гап хабар ё чизе ки ҳозир уже изучать кардагим, ҳозир метонам, надоштам он вақт, фаҳмидӣ? Ҳозир мефурам, ҳамон чиро бояд бурда нишон да чизои нав, мақсад да ҳамун площадка бурда нишон бидам, чизои навтара, чема чизи пешина, мисол, буд ку, мисол, вау набуд. Ҳозир мефурам, ки чизои нав кунам. Бия, ду се савол, ду се савол ай Телеграм бутум, нафарое ки худда савол додагиан. Ята нависа, ки акай Звера бугу, хати Ҷокер батл мекунам. Ба филм ки Ҷокер брачкатай. Ҷокер вай додари вай радноя. Не, ки навистян, барои ҳами гуфтум. Далелшо нависта, ки вызов мара қабул кӯ. Далелшо? Ҳо. Нача пад немле чи немеша додара далелшо вай вай шӯхӣ карда. Лекин бо дар охириш нависта, ки вызов ман қабул кӯд, э тарсончак, бо як смайли ки ханда монда. И может вай. Вай додар шӯхӣ мекунад, ман қати вай батл мекунам, то что аруи ки вай, то что вай сахта че, не, просто ман намехоҳам қатиам батл кунам. Хайна, далелшо, худ фикр, может быть, ту мехости қати акай Диёр батл кунӣ или может шӯхӣ буд. Инахаи акай Диёр мненияша гуфт. Короче, нашод бози саволи худам мегумуд: нашод батл ягон кас да худат официально вызов занӣ? Матра, ака, чанд бор гуфтам, ки боида мегуфтам, ма я ҳами батли хеле ним пурра бигем дорум, қати ҳами навик мехӯрам, ҳамура хеле пурратар кунем, как реванш бори хиб кардӣ, как реванш бори хел медонам, ки дар пешан чӣ хеле буд ҳамон одам қати. Мисол, ма единственный одаме, ки ман қати ҳамун қане вообще бигем рафтомад, хеле гап чап надорум, ҳами як се бор мақсад ҳами салом алейк кардагем, хеле бигем шиноси наздик нестем, метавонам қати ҳам батл кунам. Короче, агар ки батли ту қати навик шава, уже туда интересная вазмин меша, ки конкретно тайёрӣ бинӣ, правильно? Охи, мақсад ҳам чанд ку, мисол, ман қатъи батл кардагиам, бо мехоҳам ки амро реванш кунам. Мақсад, дар чӣ гап чап шуда буд, медонем. Барои ҳаму здесь алам есть, да, алам есть. Шит, хай, ба фикрам, по-любому акай Навик қати мо дар связь ҳастай, камкам қати чақчақ мекунем. Может быть, видеои моро бина. Бояд бо дига ман худам отдельно менависамш, агар ки Ака, ман медонам вай дар чӣ ҳолай, не ки ҳозир дар чӣ ҳол буд, тоист, не ки ҳозир намедонам чӣ хеле сол сол чи, ягон грамм ягон беҳбудӣ ҳаста. Вроде ҳо, вроде ҳо. Ҳамн гуфтам, ки масалан, ҳолш вазмина. Мисол, ҳам видеош ман қати чақчақ нест. Масалан, видео чи дар ютуб ҳаста, ҳаморо дидам. Хостам, гуфтам, ки чӣ хеле кихта гуфта будем пеш, мумкин ки дар чен ҳами як одам мумкин вай палбум мисол шавад. Палбум ва ягон чизи вазмин шаг нест ку, палбум вай чизош меро, мисол, задаги падагиёш мумкин сол шавад, на сол нашавад даемо. Может быть, может быть. Ба я савол ҳам вайда имконат чорта барои батл тайёр кардан. Ҳами ҳозир мақсад хелкани барои чӣ, мисол, ҳозир палбум дар беморхонай, мисол, ба ҳазура бекора метавона ки чизи нормально тиёр кунад, да. Хай, ку як қатиш ма чақчақ намебуром. Агар возможно, и уже вызов буд барои, правильно, барои акаи Рамазона, Рамазон Навика. Ҷои тарс чиз нест. Вызов буда, маънои ҳамн якум буромада хона дорам, ҳам якум мебиём, мехом, надорам. Хеле маъқул аст. Ба ҳама як хеле реперо, яъне реперонео, батлеро хоҳиш мекунам, ки камакак хеле открытый нашавен. Хеле, чӣ хел бугум, нагем, ки ман қатъи вай батл намекунам, вай звезда нест, ман ситораюм. Ам хеле, илтимос, открытый нашаве, ки чтобы ки ами организаторам ай кори худаш розӣ шава. Вақте ки ай кори худаш розӣ, ай кори баромадои шумо хеле норозӣ, камакак нитоай. Беғарза Навик ягон каси дига қати ҳастай? Манам мехоҳам, ки қати Навик боша батл, не ки беғарзаи вай. Ман ҳамин қати Райдер бисёртар мехостам. Япо қати хишам гап задагӣ будам, розигӣ хишам гирифта будам, ки то шо гуфт, акай бата розӣ боша, туғрия, не ки хеле ки фаҳмидам, мисол, намедонам, ростай, дурӯғай, мақсад ганраш паталоктай. Барои ҳамун ба фикрам, ҳеҷ чиз намешава. Бале, пока что, чӣ хел бугум, ба даму видео, я видео карда будум, гуфтум, ки кадоми сума биёва, ман ҳамҷода ответ метавам. Ман дар ҳамҷа сум датаям, сум ответ додагим. Кадоми да интерес набоша, ҳамун видеоро бидурен, тамошо кунен, гонорари акай Райдера хид мекунен. Ма ҳозир тайёр нестм давай, барои чӣ ки хай буден, худтон тамошо кунен. Ба мегӯян, ки правильно, ба бисёриш навиштан 300-та, 400-та. Агар ин сума боша, ма тайёрем, ки пешаи соли нав батл монамро, пешаи соли нав, неким. Айда боло. Ман гуфтам ку, агар 300-та, 400-та, бисёриш навиштан, ки 300-та, 400-та, неким агар амоқа сума боша, ма тайёрем, ки иними соли нав ношида батл монам любой кас хати, неким ӯ сума нест. Бидонед, бинем худтон. Бача, 300, 400 ам нормально. Просто амро агар ягон хелози карда битонӣ, мисол, зури бад мешавад, мисол. Ӯ сума нагуфтай, ӯ сума нагуфт, суми я сум мегуфт, ки Ман фаҳмидам, нагуфтай. Мақсад, я бурга пеш я бургари хеле одами айда, по-любому проблема мешавад. Одам не, ман гап задам, ман мардак бари ака. Дар о видео нагуфта будам, дар видео мегум, сумаи хма гуфтумаш, я сумае ки действительно соз буд. Хиёл мекунам, ки ҳозир ягон кас гирифтагӣ набуд, может быть. Ман гуфтумаш, условия хушуш гуфтум. Гуфтум, просто барои чӣ, ман хима мефора, ки не то что шуморо, бародаро, ман хима мефора, ки як бор бесм ай пеш тамошо кунам. Хай, вай как никак мо вая король бигем мешава ози, правильно, ака? Вай да батл бисёри бад вай кардагай, меҳнат кардагай. Барои сабаб ман мехоҳам, ки як бор ай пеш тамошо кунам. Ман предложение соз кардамаш ва условия, ки я условия ки мондум, ки условия 100%: ту мебиёи, ягон чи расход намекунӣ, мегирӣ гонорарта, батла мезгарӣ, мепари, мери, тамом. Анам то что барои чи гуфтесам, ки мисол Ҳамун одама, мисол, як бор чӣ бигӯм, агар сад, агар батлш қати марам бишава, не ки бо мехоҳам, ки ҳами ҳамун одама як бор дига батлша бинем худам, фаҳмидӣ? Бале, бисёр одам мехоҳад ин одам, ин корро бисёр одам мехоҳад, 100%. Ин корро бисёр мехоҳад. Давно батл кардиса, бисёриё мехоҳанд. Манам ҳамчунам, бигем, ранги қатори мухлисода мехоҳам батли ҳам одам бинам, бо агар қати худам шавад, зури бад. Ҳозир бо трекҳои марда, ба трекҳои зур бировардисай, хеле трекҳои стилаи нав хиёл мекунам. Намедонам, гӯш кардиси, накардиси, действительно стилаи нав кардисай, ба мнение май, ба хиёл мекунам ки бай вообще дига уровня, мақсад, зури бада. Хай, короче, бояд бо дигар мане ки гуфта будумш, гуфтум, ки ака, ман любой время тайёрам, ки условияда хатавай кунам, если чо, занг биза, бинавис. Ак пеша ва чанд бо қачи гап задем, чахчах кардем. Ҳозир нашуд батл, ягон сухан накардем. Мне код нужен. Код? Да. Так, 26. А, второй, да? Так, ее забрали. 29. Угу. А, бро, пожалуйста, напиши на фломастер последние цифры просто. Тут два последних цифры напиши, чтобы я не перепутал. Так. Это второе, да? Это вот который первый. Ага. Ага. Какие там? 50. Да, просто 50. Боз, бачаҳако, заказ ма мультизаказ буд. Дуюм заказ ма овардум, вақте доданда нависак буд дар комментария, ки оставьте у двери. Ма дар уҷа мондум. Ина чӣ хеле ки мебинен, дар поддержка, вақте ки оли заказа надодам, мақсад, ина иҷа дар сурат шароӣ кардам, ина у двери, оставил у двери, тамом, роиш мекунем. Фаҳмид, тамом, баъд заказ мона нахе маҳкам мекунем. Ана ака, бачаҳако, нигоҳ кунем, ки дар сари чанд закази ма ҳозир сумаш обновить мешава. Так, ҳозир як бор обновить кунем. Нашуд ҳами навигаториш. Навигатори ранги Яндекс. Навигаториш, вақте ки навигатори Яндекс Проро гирён мекунед, худаш автоматически навигатори Яндекс мепартояд. Така уҷада как-то ма худам неудобно буд бароям, ма вая киштагим вай программа, худам медурам через приложение 2ГИС ку, ҳамун кати ма навигатори ҳамун кати мерам, мақсад, уҷа мисол деталоша нишон метада, ба велики, ба мошини, пиёдаи. Барои таму дайра она карда будем, барои ҳамун, и значит, и навигатори худаш ҳами. Ҳами совет метавон бачаҳакои тоҷики, узбеки худмонда, ки мисол ба навигатори 2ГИС бисёрш уже медонанд, известный, ба ҳамун кор кунед, ӯ удобнитар айда, любой детала нишон мета, подъезд гиҷода, любой чия нишон мета. Так, бачаҳако, нигоҳ кунед, ман мультизаказ доштум, ози ҳардиша додам. Ина медроем, мебинем коэффициентора: коэффициент 3,4, хайш отменить шидагиай ай тарафи поддержка, коэффициент 4,1. Ина, бачаҳако, дар як, ду, се, чор заказ да 1000 рубл почти кор кардам. Где-то 2 соат, да, 2 соатам нашид, шид, нашид, ака, хамхе. Ами нашод слот чӣ хали бигиран ё пага кор мекунӣ, слота бояд ҳамин рӯз? Нигоҳ кун, бачаҳако, вақте ки шумо слот гирифтаниен, пага кор биромаданиен, медроем приложение, пеша як, мисол, шав мегирен слота, ки пага уже нест мешаванд, барое ки бачаҳако уҷа ҳамаш бисёранд, вақте ки ӯро мегиранд, гум мешава. Мақсад, туда маъқула, ки баъди обед бибурой кор кунӣ, а медрои уҷа, мебинӣ, ки фақат саҳар мондагиа. Бароям қасавет нетум, ки пешакӣ бидроем, бинен да, мақсад. Ами рӯз дар чанд соат кор мекунӣ? Уҷа дар худат вобаста, метавонӣ, ки 6 соат гирӣ, ай 4 соат сар мешава, ай 4 соат зиёд сар, то 14 соат, ака. Баъд хичон, агар бисёри баъд кор кардӣ, хичон маҳкам мекунанд, ки дам бигӣ. Ранги Яндекс. Ами ози ами, например, инам пага 2 ҳафта мешавад, дар 2 ҳафта офис чанд сум кор кардӣ? Дар камера просто нишон те. Бачако, нигоҳ кунед, ма иҷа давам пешком, иҷа давам пешком кор кардагиам. Ина ҳар рӯзи 17-ҳум иҷа пешком кор кардагиам, пиёда. 991 рубл кор кардагиам. И якум рӯзи кори та ки Ҳо. чтобы ки қиндит будам. Ҳо, ай рӯзи, ай соати А, времяша 13, ай чанд? соати 1 обед биромадам, то соати 8 пиёда кор кардагим, 1000 рубл. Общий сумма чанд шудига ҳозир? Общий сум иҷада ҳаста, ягон 25 ҳазор зиёд шидагия дар 10 ҳафта. Короче, ай чем пиёдара, чем пиёдара, значит, ба велик хуб. Ҳо. Барои ки пиёдо ягон қачози хубам нест. Ана велик, вақте ки ҷа ки велика гирифти, 3500. Иҷа 4000 буд, минус кардагиам 1000 рубл ша. Чо? Заказ слишком подтвержден, заказа вайрон кардагиам, 1000 рубл штрафм кардагиам. О, ан меша, эҳтиёт кунен, ки бачаҳо мебурем, кор мекунен, во диди паднаналато. Ҳо, барое ки нигоҳ кунед, бачако, иҷа схемая ми Яндекседа барои калазардоай, барои ҳам қа эҳтиёт кунен. Ҳар як боре ки мегирен, эҳтиёт кунен, ки бо маҳкамтон накунан, блокировка карда нағалтен. Короче, ман ҳами қафа медум, на самом деле нашод Яндексида и гандаи бад, нозуки бад будай. Каждый налево направо штрафтон мекунанд. Аки, яъне ки Не ки суми соз кор мекунӣ, агар кор кунӣ. О, не, аки барои чӣ мегӯм, штрафтон мекунам, ягон чӣ хеле гуфт ку, сока мерезонӣ, ягон вай мекунӣ, ягон коробкае ки авқот будагӣ даҳашӯяй. Аки ила чӣ хел ма бугум, ила гандае бад нозук кардагиан, ки чтобы и гуфти ҳами Иброҳим, и барои чиста ҳами калазардоай кор, и кор барои калазардоай, не ки действительно соз кор мекунӣ. На самом деле, агар бугӯй кор кунам дар як рӯз ба велик, 5000 максимум дар 12-13 соат. Ман худам ина слова метам, инам ҷо дамасай доказательство. Мақсад, конкретно коргар бошӣ, мешава. Вақте ки ту ҳиччи надорӣ, вақте ки ту ҳиччи надорӣ, но мехоҳӣ кор кунӣ, документот созай, мера Яндекседа, тура предлагать мекунанд аввалда пешком, курьер, сумка бесплатно метаванд, мегӯянд ки як ҳафта кор ку, либосша метемад, подключатат мекунам. Ман кӯтоҳ карда гуфтесам, бачако, подключатат мекунам, мебурӯй, кор мекунӣ, максимум 2-3 рӯз пешком кор мекунӣ, уже худаш дар намҷа мебурӯяд. Нигоҳ кунед, иҷада мебурӯяд, ки уже способ передвижения иҷада медурӯен хитон велокурьер да. Агар буфуратон велик, обычный велик, электрония велик да мемоненша, баъд уже заказҳои дигахе, сумуш дигахе меояд. Баъд бачакое ки велик надорем, мегӯянд ки ҷо велик аренда бигирем. Ҳами Яндекс Еда уже худаш собственный я офис кати чӣ дорам, ҳамуҷа рои, ҳамуҷа ҳаста предложение, дар болош намеҷиқи, адреса нишон мета, улица Школьный, тарафи Старой деревня дай мера. Аюҷа ана бо мегӯй, ки ман сотрудники Яндекс Едаем, бо шумо да скидка мекунанд, скидка мекунанд, электровелик метаванд, чӣ хеле ки ака мо гирифтем. Бале, ҳами худаш ҳози инам пагаи шол насиб кора баҳс мекунанд. Чӣ гуфтани одамои кор кунанд, занг бизананд, чӣ кор мекунӣ? О, чӣ ба не, кадоме ки мақсад кор каданиай, занг бизана, бо ман худам ёрдамаш метавам. Мақсад, ман коргари ҳамин барори корум, таксопаркам, метавонед ки номрои мара омад медонед, занг бизане, бояд анеҷа мемонаша. Занг бизане, бо чӣ саволе доре нашуд Яндекс Еда, ман худам бачако ёрдаматон мекунам. Барои ҳамин сабаб мо имина мо ҳамаи одамам барои ҳамин бировардем, ки чтобы ки вақте ки кадоме ки яке мехоҳад кор кардан. Обычно ман худам мебомадам, кор мекардам, ба фикрам, видеои дагин ана имина мо ҳамина мондем, ба ҳамин сабаб ки бура кор кунам. Вақте ки шумо занг занед, шуморо подробно бифаҳмонад, ки чӣ хеле, чӣ хел нест, чӣ хеле. Барои ҳамин гуфтем, 2 ҳафта буро кор ку, дар 2 ҳафта уже ҳама понятно мешавад. Бо мегӯм, бачако, ки документ ҳатмиай. Вақте ки дар Яндекс Еда кор кардан, документ ҳатмиай, ки то что патент, регистрация, чек пек ҳамаша мепурсанад. А ӯ медицинский книжка ёш дуруғай мешава, ки читонам фарчи боша мешава. Ҳамун документатон хайтон бошад. Даже мо худмон рафтем, гуфтем, ки мо съёмка мекунем барои видео, мо гуфтам, фарқ нестай, живой бояд документ бошад, сурат намешавам. Сурат умуман дар кор неста, живой документҳо, чекҳо даже живой бошанд. Сурат, чек онлайн вообще қабул намекунанд, живой мегӯянд, бира ксерокопия ку, ба биё мегӯянд. Саволи дигар. Агар тайёр боша, агар нама райдер, мисол, тай нави козирашам паспросай райдерам, агар тайёр боша, ман метавонам ки биром мақсад батл, батли мошини, батли сахт, батл сол бомбай бад мешава, барои ки ман против хеле одамон, хеле безеби бад ҷор мекунем, барои ки ба явно маълума чи хеле одам. Бале, 100%. Агар батли шумо шава, по-любому бо мо да уже, грубо говоря, бигем, чорта дига батлер дар корай, дуташ тайёрай, ки боям батл кунам, некем. Агар ки, агар яке мабодо Навик хати Райдер нашид, ма соли 2024 я грандиозный план дорум барои лига батл, батлери сол и гандаи бад грандиозный ай. Ма камакакша мегум, ки просто 16-та батлер меша, 16-та батлер меша. Чандта батлер тайёрае, ки биёя вай куна. А шумо чӣ мерава? Ҷои якум, дуюм, сеюм призои баланд меша, призои действительно баланд меша, призои баланд меша. Меоен, а шумо ягон чи расход намеша: билетон туда обратно, ҷои хобтон, загород дача, ҳамаш ништяк. Ҷои якумаги ҳамагӣ, например, то якума бимондан чорта батл мешаванд. Например, ты чорта батл мекунӣ, ҷои якум бигирӣ, действительно призи меша, ки вай, может быть, хайр, биё нагум, хай, вай. Чемпионат хеле як сивду сар мешаванд? 16, а 16 нафар. Охи, 16 нафар боша, агар 16, ҳашт, чор, як. Полуфинал, финал. Бале, лекин, например, чорта ки ту батле ки мекунӣ, чорта ки батл мезгаронӣ, действительно, во-первых, условия ки ту дар ҷа зиндагӣ мекунӣ, условият конкретнай. Во-вторых, якума ки бигирӣ, гонорараш безеи бад калонай, ва дуюмам бигирӣ, гонорараш паст нест. Даже гонорари сеюм, ҳозир ман ягон мудам дар ранги ҳамун гонорар додагӣ нестам дар площадкаи. Хело мегӯм, ки дар Тоҷикистон, дар Тоҷикистон ҳозир ягон одам гонорари нагирифтага, чем сеюми ҳамин чизи ман, лига батли ман. Аки ҳозир мо ҳамира полный конкретно кардистем. Ин савол буд, ки оё ту дар ҳамин лига батли мо иштирок мекунӣ ба ё намекунӣ? Агар ё розӣ нашаванд, агар ё розӣ шаванд, пешакӣ метавонем, ки батл монем. Ака, хеле лига батла мақсад хеле мисол одамо ҷамъ, 16 нафар як бура ҳамаша мегирем, мебарем дар мисол? Не ки 16 одам, аки ози кам ҳай, хеле мегум, 16 одам мебиёянд. Блин, уже ҳамаша уже ҳуй мекунем. Бигем, агар 16 одам мебиёянд ва ё групповой мешавад, ҳашт каси группа мешавад. Аввал як стажировка мезгара, группа группа мешавад. Например, ҳашт одам дар як дача зиндагӣ мекунад, ҳашт одам дар як дачаи дигар. План ҳама хеле, план ҳама хеле, ки уҷа ҷои тишинай, шуморо ягон кас ғам наметиҳад. Гулят, марҳамат, гулят, тайёрӣ, тайёрӣ, колонка, палонка ҳама ҳаста, караоке, пароке ҳама ҳаста барои подготовкатон. Вақто зури бадай хеле хеле чиз, ягон кас ҳозир дар таърихи тарик нест. Бале. Ва кадан метавонад. Бале, ана мира, ана мира, просто ҳозир полный ҳисоб китоб кардистем. И бояд шава, и бояд шава лига батл, батли сол. Фақат ман лига батл мегӯм, батли сол. Расхода нормальный бад мешава, медонӣ? Чӣ бугум, ман уже, грубо говоря, 50-55% ҳисоб кардагим. Мо уже тайёрум, медонам, ки чанд қа расход мешавад примерно. Лекин дар оҷа одамое ҳастанд, ки, например, может быть, одамое ҳастанд, ки хитам мехоҳад қатъиам одам батл бироӣ, дигарҳо ҳам мехоҳад қатъиам одам батл бирояд, ва бисёри одамо, бисёри одамо тайёранд, ки батли ҳамун одама тамошо кунанд. Ай, аки, хеле условия бисёриҳо розӣ мешаванд, фикр, барои ки условия зурай, на самом деле, яъне ҳама тарафа зурай. Грубо говоря, бигем, ягон ози данный момент, грубо говоря, шаш ҳафт одам ҳастае, ки, например, ӯ одамо ном доранд, ӯ одамо аудитория доранд, ӯ одамо доранд аудитория, ном, батл бисёр кардагиан. Ӯ одамо ҳастанд ва бисёр мухлисо тайёранд, ки батлои вайро тамошо кунанд. Фикрашам мекунам, ака, ози не ки ҳами ози яки бинем, ку агари батл бишава. Не, погнали, и батл бишава, и батл бишава ҳатман. Оли по-любому лига, оли ба и мо сар мети. Ози амира, например, ми все равно и сол баъди сол нав мешава, лекин ки агар ки Хитон унам акае ки розӣ шаванд, пешакӣ мешавад, ки я саҳнара гарм кунем, ба уже лига батла сар кунем, батли сола. Саҳна гарм кардан ки ба кадом хотир, консерт пансерт мекунӣ? Не, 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 якум, например, ту қати нави я батл мекунӣ, бо се кас дига батл мекуна, бо уже мо дальше тайёриша дам мегирем, а баъди уҷа сразу батли сол мешавад. О, мешавад, мешавад, ки баъди лига батл ҳамун поли 16 нафар як бор як консерт сар медӣ. И будагия, и будаг, и может, и может, и может пешакӣ шава, барои чи ки агар ки ӯ одамои ма гуфтагим уже 50 да 50-ам ва ё буям присутствовать кунанд, ва действительно мешавад. Бова хай, ман намегум, мо дар видео намегум, лекин медонам, ки бисёри одамо мехоҳанд, ки батли ҳама одам бинанд. Даже яъне худат мехоҳӣ, ки батли ҳама одам бинӣ, ва мехоҳӣ, ки бурои қати ҳама одам батл кунӣ. Бинависем, ман кира гуфтистам, дар комментария, бачаҳако, шумо бинависем, ки ман кира гуфтистам. Хай, и ман гуфтиапо закрыта пока что бо да чиз дар списка ду ки вообще дар ози ҳамин одамое, ки мисол 70-80% тайёранд, ки батл кунанд, масалан, яке ҳамон одамое, ки мисол Кепасио Йоген дар связь баромадагӣ буд, гуфт: «Ман тайёрам батл кунам». Дар связь баромад, дар связь через кадом акай баромад, ман қати гап задам, номерои телефонша гирифтум ва гуфт, ки ман тайёрам қати акай Райдер батл кунам. Ана ваям хе гуфт, Кепасио аз ё гапа ростиш дар связь баромадагӣ, гуфтум: «Ака, камакак вақт шид, занг мезанам». Дидем, ки действительно як кори важна баромада буд, барои сабаб ман натонистам видео карда ва Кепасио аз ё қатиам дар связь набаромадам. Ва Кепасио аз ё тайёрай да батл, яъне ки может, ки медонад, дар лига батл, дар батли солам вай тайёрай. Ами, короче, я намеё, ки дигар мегум ва мегум шумодам, ки як кори кардесам, ки як кори кардесам, ки ҳами моторе, ки акай ки гуфта буд ку, акай дуди худо, моторҳои кӯҳнара, яъне ки моторҳои кӯҳнара ма уже заводить кардесам. Инам хитам чанд хаб буди, хаб буди, уже тайёрӣ. Дигарошам ҳамохе одамои кӯҳнае, ки дидагиан батли сола, дидагиан чихелияй, ҳамора уже чанд таша мешавад, ки бигем, ки омадестиян. Значит, ака Йоген агар связь набром набоша, метавонам хати Йогенам батл кунам, барои ки вайдам. Қати Йогенам да батл тайёрӣ? О. Погнали, погнали. Хайна, ака, бо по-любому номери ака Йогин ҳастай, ман қати чақчақ мекунам. Се вариант нафар се та чи нашав. Шид, тамом, погнали, мо тайёрем. Қати ака Йогинам я связь мебурам, чақчақ мекунам. Ба нашод качествову звуку пу, ба фикр батло тамошо кардагӣ, бовар кунед, иҷа атмосфераи Мо бисёртар я чизи дигам ба ҳамн хотир, ки мисол качество батло зури бадан, яъне мефорода одам тамошо кунам, мисол звук чётко буроя, баъд ай ҳар тараф хеле разнообразный мисол кадро мешад, зури бад мешад, барои ҳамун кино. Кстати, хитам да кадом батл, ба фикрам, ки диҷей будӣ, а? Да. Да, батл. Да, батли дар шоу МБ. Да, Питер. О. Да, батл будем, ҳар ҳамун ду та батл. Ҳо, дар шоу МБ Шаману Мелм бу, ба фикрам, агар ошибка накунам. Ягон савол ҳастай, чтобы ки ма саволи тура ответ бутум? Аку то что нав Кепас Азия гуфти, мисол Кепас Азия, мисол хатвай чӣ бигум, масалан, шиносай, ба ҳам бигем, қа шиноси бари тенҷ баъд несем, не ки шиноса пайдо не, ки агар то что агар хатвай батл кунку, хиёл мекунам, батл хати и се нафари дига гуфтесам мегзарад, Кепас намегзарад. Барои чӣ? Барои ки вая талантшам бисёриё медонанд, мисол хитам мумкин батл шуда боши, трекоша чихелия чизе ки ҳамун дора, ман ҳамун чиз дорум, хеле ду кас мебурем ку, мисол чиза саҳнада ҳар ду бигем як чиз мекунем. Як чи нишон метиҳем. Ҳар ду як чи мекунем, чи бигем, ҳар ду бурем, чи Мисол, як том бубрем, намҷа хондан мирад ча. Чи ҳар том буроем, чи меша ки ту дар ҷа бихонӣ, раунд тамом ши, бош биёй дар бихонӣ. Вай мисол, о раунди вай мисол мехонад, дан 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 мехонад, мехонад. Ман ҳамонро мегирам, бо дан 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 копия мекунем, мехонам. Тамом. Ҳеч ягон ҷои чизиш нест. Барои ҳамин хати хати кар мешавад. Шит, тамом, ман тура фаҳмидум. Основной акай Навик ва Райдер ва Йоген шит. Насиб, мо дар связь мебуроем қатъи ҳамо одамое ки се нафаре гуфтӣ, номерошон ҳастай. Ман қатъишон гап задагием, як бор переписка кардагием қатъишон ва ё уже мара мешиносанд, ман ва ёро давно мешиносам. Так что агар ки договоромон бипаза, мешавад ки пешаи батли сол як саҳнара гарм кунем ва ба батли сола конкретно бизгаронем. Саҳната мекафонем, гарм чи? Гуфти калазардо, не сомневаюсь, братан. Мо ҳам кор мекунем, ки ҳамун сум ҳалол кунем. Даҷа ай пишти камера як кас гуфтеса ки гуфти саҳната мекафонем, мега ки бисёриё ҳами гапҳоро гуфтагиян, не ки маки. Ман бисёрида чикор дорам, ки ҳамун одама буг, ки ман бисёриё нест, мақсад. Ҳар одам ҳар хела. Ман ҳамин гап ҷавоб мекунам, мақсад. Яъне ҳатто гап намезанам да. Мебинем, вақте ки хай мебинем, площадка ҳамаша вай мекунад. Акай Звер, кадоми бисёри баъд занг зади сайта, ҳазор раҳмат калон, аканя. Дар связь биромадӣ, бо ҳатман хай номро ҳастай, бо ҳатман мо хумон чақчақ мекунем. Гап нест, ака, бин, короче, темара хай хеле гуфтем, мақсад мо тайёрем, любое время бишава, барта зур баъд мешава. Ҷоде. Погнали, гап нест, ҳазор раҳмат ту дар барори кор. Акай баха гуфти япо ва ширкати барори кор, раҳмат барои видео, раҳмат барои ташкили лига пига, короче, обод бошен, тон ёкунем. Гап нест, мужико, раҳмат, хоб. Раҳмат ба худо, ака. Давай, гап нест, акайна, эҳтиёт кунем. Бачаҳако, чӣ хеле дидем, ки мо қатъи акай Звер ҳамсӯҳбат шудем. Действительно, и акай Звер давно мехост ки батл, ахи давно чӣ хел вақте ки ҳами батлҳои мана дид, мегуфт ки ман батл мебурам, ман батл мебурам. Ва ман як акай гуфта будем, ки агар ки батл буроӣ, ман бе шумиха батл намемонам дига. Шумиха шид, батл мешава. Действительно, ами омад, шумиха кард, шумиха кард, ягон одаме пайдо нашид, ки стопроцентови типа хеле видео кунам, вызов ҳамра қабул кунам. Ина ман қатъи ҳами одам гап задам, бо мегӯем се одам дар вызов дод. Агар ҳар як батлер ҳами хали шава, например, ки ман қатъӣ мекунам батл, қатъи қатъи и уже ништяк мешава. А вақте ки ту батл мепурсӣ, ки қатъи ки батл мекунӣ, э, ман намедонам, мега, тахд биё и камакак не то ай. Барои ҳами ҳаматон дар ҳазор раҳмати калон, ки внимание кардем, гӯш кардем ва лайк мондем ва комментария мондем. Ай ҳаматон розиюм. Мир вашему дому. Баха был у вас в гостях. Let's go.